гурӯҳи нахустини зоирони тоҷик 20 июн барои адои маросими ҳаҷи фарзӣ ба Арабистони Саудӣ мераванд ва баъди тақрибан як моҳи тавоф рӯзи 17 июл ба ватан бармегарданд. Бино ба иттилои Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мардумии Тоҷикистон, арзиши имсолаи сафари ҳаҷ тақрибан 61 000 сомонӣ ҳисобида шудааст, ки ин нисбат ба соли 2019 тақрибан 25 000 сомонӣ зиёд мебошад. 3 сол пеш зоирони тоҷик бо пардохти 35 000 сомонӣ ба ҳаҷи фарзӣ мерафтанд. Гуфта мешавад, ки афзоиши қимати ҳаҷ ба боло рафтани қимати як қатор хизматрасониҳо дар Арабистони Саудӣ марбут аст. Дар соли 2019 хидматрасонӣ дар Минно ва Арафот барои ҳар як зоир $236 буд, аммо имсол кишвари мизбон бинобар ба эътибор гирифтани чораҳои ҷиддии беҳдоштӣ хароҷотро то $1424 боло бурд. Илова бар ин болоравии нархи сӯзишворӣ ва хизматрасонии нақлиётӣ низ ба ин таъсир расонидааст. Имсол сокинони аз 40 то 65 солаи Тоҷикистон ба ҳаҷ рафта метавонанд. Аввалин касоне, ки бояд фиристода шаванд, шаҳрвандоне хоҳанд буд, ки дар соли 2019 бинобар маҳдудиятҳои коронавирус натавонистанд ба ҳаҷ раванд. Барои Тоҷикистон 3562 квота ҷудо шудааст, меафзояд манбаъ. Тавре манбаъ ёдовар мешавад, имсол афроди то 65 сола, ки алайҳи коронавирус ваксина гирифтаанд, иҷоза дода мешаванд, ки ба зиёрати ҳаҷ раванд. ҳоҷиёни хориҷӣ бояд натиҷаи манфии санҷиши COVID-19-ро на дертар аз 72 соат пеш аз сафар пешниҳод кунанд.